метрои ноҳияи Синои шаҳри Душанбе 4 сокини маҳаллаи Зарафшон ронанда ва 3 мусофири ӯро барои худнамоӣ дар рӯзи тӯй ба муҳлати 10 шабонарӯз маҳкум ба ҳабси маъмурӣ кардааст. Маркази матбуоти раёсати вазорати корҳои дохилаи Душанбе гуфт, як сокини пойтахт бо ирсоли навор аз мақомоти милитсия хостааст то нисбат ба ронандаи автомошини тамғаи Хундай Саната рақамҳои қайди давлатиаш 2020 HD 01 ва мусофиронаш ки рӯзи 7 июл соли 2022 ҳангоми ҳаракат дар як корвони тӯй дар кӯчаи Зарафшон қисмати бадани худро аз тирезаҳои паҳлӯи автомошина ба берун бароварда бо овози баланд тартиботи ҷамъиятиро дағалу навайрон намуданд. чораҳои қонунӣ андешанд милитсияи Душанбе ба нафаре ки навори худнамоии ин 4 нафарро фиристод изҳори сипос карда аз шаҳрвандон хостааст дар бораи ҳар мавриди қонуншиканӣ аксу навор гирифта ба мақомоти милитсияи пойтахт ирсол кунанд. дар натиҷаи санҷиши навори мазкур ва гузаронидани як қатор чорабиниҳои оперативии ҷустуҷӯӣ муайян карда шуд ки ронандаи автомошини тамғаи Хундай Саната рақами қайди давлатиаш 2020 HD 01 шаҳрванд Нодиров Дилшод соли таваллудаш 1987 истиқоматкунандаи шаҳри Душанбе кӯчаи Зарафшон мебошад. зимни пурсиш номбурда иброз дошт ки ҳодисаи мазкур саҳнаи 7 июли соли ҷорӣ ҳангоми иштирок дар маросими тӯйи домодӣ дар кӯчаи Зарафшони ноҳияи Синои шаҳри Душанбе рух додааст. дар натиҷа муайян гардид ки он 3 нафаре ки худро аз автомошина берун бароварда тартиботи ҷамъиятиро дағалона вайрон намуданд шаҳрвандон Амонов Амонулло соли таваллудаш 1994 истиқоматкунандаи шаҳри Душанбе, Очилов Шаҳром соли таваллудаш 1998 истиқоматкунандаи шаҳри Душанбе, Буронов Омаршоҳ соли таваллудаш 1998 истиқоматкунандаи ноҳияи Рӯдакӣ мебошанд. вобаста ба ҳолати мазкур нисбати ронанда ва ҳар 3 мусофиронаш протоколи ҳуқуқвайронкунии маъмурӣ тартиб дода шуда аз ҷониби суди ноҳияи Сино нисбат ба ҳар кадоме ҳабси маъмурӣ ба муҳлати то 10 шабонарӯз таъин карда шуд.